ширкатҳои сайёҳии тоҷикистон мегӯянд, мақомоти Имороти Муттаҳидаи Арабӣ беш аз 2 ҳафта аст ки ба мардони тоҷик раводиди сафар ва ё виза намедиҳад, агарчи истисноҳое низ ҳаст. Сабабш рости гап номуайян худи посольство мудаш омадаги мактуб ки мардинава виза наметиҳем. Ана семейни бошад ё ки ягон компания ки байни вай ба зану мард бошад, ягон мушкил нест барои виза гирифтан. Кадомиш ки состави вай семейни зану мард гирифта додисем визошона. рад шудани дархостҳои раводиди сафар дар замонест ки ба гуфтаи масъулони ширкатҳои сайёҳӣ мавсими сафар ба шаҳрҳои Дубай ва Абузаби оғоз шуда муроҷиатҳо низ зиёданд. Бисёр буд, именно мардина бисёр буд, барое ки ҳам сезонаш арзон буд, уҷа ки гарм бошад билетҳо ҳам арзона, ҳама тарафа оддихи арзон ва бисёри шаҳрвандои мо ҳамин гармие ки худамон баъз одат кардагиянд ва ёда проблема нест, мехоҳанд рафта тамошо кунанд, ҷаҳонбинишон васеъ шавад. тоҷирони тоҷикро ки тиҷораташон ба Дубай сахт вобаста аст, ин вазъ нигарон кардааст. аз он нигаронанд ки тиҷораташон зарари зиёд мебинад, дар Тоҷикистон ҳам нархҳо боло мераванд. соҳибкорӣ ҳаста 10 сол 15 сол қисмои эҳтиётӣ мошин қати сари кор доранд, гардиш пулишон мумкин $500,000 $1 миллион таъсири калон мерасонанд. Ино бояд дар сари чанд вақт бояд шаҳрнома банда зарурате мешавад ки хиста рафтанашон дар кор мисол. мақомоти Имороти Муттаҳидаи Арабӣ сабаби маҳдудият ва роҳ надодани мардони тоҷик ба қаламравашро шарҳ надодааст. дар вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфтанд, аз мушкил хабар доранд ва барои шарҳи масъала ба ҳамтоёни иморотии худ муроҷиат карданд. қаблан Туркия бидуни шарҳи низоми бераводид бо Тоҷикистонро аз байн бурд. ҳоло иддаи тахмин мезананд, ки ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокус дар Русия ва ба такрор зикр шудани номи шаҳрвандони Тоҷикистон дар пайванд ба чанд ҳамлаи террористӣ сабаби чунин тасмимҳо шудааст.